ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. ғамхорӣ нисбат ба пиронсолону маъюбон яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо ҳамроҳии намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Ҷаҳонгир Салимзода дар хонаи пиронсолон ва манзилҳои шаҳрвандон аёдати идона анҷом доданд. дар заминаи сиёсати инсонпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳнамоиҳои муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар арафаи таҷлили ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Ҷаҳонгир Салимзода раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бошандагони хона интернати Калонсолон ва маёбони шаҳрро аёдат намуда онҳоро бо ҷашни 31-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик намуда қайд намуданд ки 31 сол аст ки мо аз нурҳои ҳаётбахши хуршеди истиқлол баҳравар шуда диёри азизамонро сарсабзу хуррам мегардонем, ҳаётамонро таровати тоза мебахшем ва баҳри шукуфоии ин гӯшаи ватани азизамон камари ҳиммат бастаем. Панҷакент дар ин марҳалаи начандон дарози тарихӣ таҳти сарварӣ ва сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрӯи миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳидояту роҳнамоиҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода тадриҷан рушд карда ба дастовардҳои назаррас дар соҳаи саноату сохтмон, нақлиёт, энергетика, соҳаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ноил шуд. Истиқлоли давлатӣ барои мардуми мо имконияти нодири тарихӣ фароҳам овард ки зери парчами миллии худ муттаҳид шуда бо заҳмати аҳлонаву бунёдкорона бисёр мушкилоту монеаҳои сахту сангинро паси сар намоянд ва кишвари маҳбубамонро ба марҳалаи рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ расонанд. ҳамчунин дар арафаи ин ҷашни тарихӣ 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ чанд нафар собиқадорони меҳнат хизматчии давлатиро ки дар пешрафти шаҳри деҳоти Панҷакент саҳм гузоштанд аёдат намуда ба онҳо тӯҳфаҳои идона тақдим намуд. гузориши Сабрина Акрам ва Варша Ҳусайн Солиҳов. дар рӯзҳои таҷлили 31-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳоти Косатарош ташриф оварда бо рушди иқтисодиву иҷтимоии ин ҷамоат шинос шуда аз муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ, корхонаи муштараки Зарафшон иншоти нави сохташаванда бо иқдоми соҳибкорон дидан намуда собиқадори меҳнат Холиқназар Бекназаровро аёдат намуд ва ба сохтмони иншоти нав санги асос гузошт. идомаи ин мавзӯъ дар гузоришҳои хабарнигорони мо. тибқи иттилооти дафтари матбуоти раиси шаҳр арафаи ҷашни бузурги 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода тибқи дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супоришҳои муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва нақшаи корӣ аз ҷамоати деҳоти Косатарош боздид намуда бо кору бори сокинон шинос шуда онҳоро бо 31-умин солгарди истиқлоли давлатӣ табрик гуфт ва барои беҳдошти кор дар соҳаи гуногун маслиҳату дастур дод. ҳамзамон сафари кории раиси шаҳри Панҷакент ба ҷамоати деҳоти Косатарош аз боздиди хоҷагии деҳқонии Мармар оғоз ёфт. тибқи иттилои раиси хоҷагии деҳқонӣ майдони умумии хоҷагӣ 9 гектар буда дар он кишти картошка, пиёз, лӯбиё, сабзӣ ва ҷувори макка ба роҳ монда ҳосили хуб ба даст оварданд ва ҳоло онро ҷамъоварӣ мекунанд. раиси шаҳр ба кишоварзон ҷиҳати истифодаи босамари ҳар қитъа замин зиёд намудани боздиҳии он, бештар захира намудани маводи хӯрока, омодагӣ ба кишти кирамоҳӣ дастур дод. ҳамзамон дар маҳаллаи навбунёди деҳаи Чорбоғ раиси шаҳр бо рафти сохтмони марказҳои хизматрасонӣ, мағозаҳои масолиҳи сохтмонӣ, хӯрока, либосворӣ ва коргоҳи дӯзандагӣ ки аз ҷониби соҳибкорон Хоҷамуродов Мероҷиддин ва Худойбердиев Шерзод бунёд мешавад шинос шуд.
иттилоъ дода шуд ки иншооти мазкур моҳи октябри соли равон мавриди истифода қарор мегирад ва дар онҳо 20 ҷойи нави корӣ муҳайё мегардад. дар деҳаи чорбоғ раиси шаҳр бо фаъолияти корхонаи истеҳсоли қиштҳои бетонӣ ки онро соҳибкор Раҳмонов Рустам бунёд карда 8 нафар сокинони деҳаро ба кор ҷалб намуд, дар як рӯз то 1500 дона хишти бетонӣ истеҳсол мекунад шинос шуд. раиси шаҳр ин иқдоми соҳибкорро ситоиш намуда ба ӯ барои босифати баланд истеҳсол намудани маҳсулот ва ба масъулини ҷамъияти деҳот ҷиҳати дастгирии соҳибкорон дастур дод. моҳи апрели соли ҷорӣ раиси шаҳр зимни боздид аз беморхонаи минтақавии деҳаи чорбоғ ба масъулин ҷиҳати андештани чораҳои зарурӣ барои сохтмони бинои иловагӣ дастур дода буд. ҳини сафари кории имрӯза масъулини муассиса ба раиси шаҳр иттилоъ доданд ки дар ҳамкорӣ бо аҳолӣ сохтмони таҳкурсии бинои нави иловагии дуқабатаи беморхонаро ба анҷом расонидаанд ва муассисаи тиббӣ дар муҳлати кӯтоҳ сохта ба истифода дода мешавад. раиси шаҳр ба дастандаркорони ин иқдоминек изҳори сипос намуда табибонро бо фарорасии 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик кард. зимни сафари кории раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо ҷараёни сохтмони заводи коркарди хокаи Миски дар назди корхонаи муштараки Зарафшон бунёд мегардад шинос шуд. ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд ки 65% корҳои сохтмонӣ ба анҷом расонида шудааст ва барои корҳои васлу насби сохтмон сокинони маҳаллӣ ҷалб гардиданд. бо ба истифода додани он 500 ҷойи нави корӣ таъсис меёбад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид менамоянд ки маориф нерӯи тавонову пешбари кишвар аст ва имрӯзу фардои мамлакатамон бо он алоқаи ногусастаниву қавӣ дорад. дар рӯзҳои таҷлили 31-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои сокинони деҳаи Косатароши ҷамъияти деҳотӣ Косатарош як рӯзи фараҳбахш буд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва саховатпешаи ин диёр ба бунёди бинои мактаби нав санги асос гузошта шуд. дар ин маросими пуршукӯҳ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ширкат варзида изҳор намуд ки то арафаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мо бояд дар шаҳру деҳоти Панҷакент бештар аз 1000 иншооти гуногунро бунёд ва мавриди истифода қарор диҳем. сокини деҳаи Косатарош узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон Исмоил Зарифӣ ба раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва дигар шахсоне ки барои бунёди бинои мактаби нав саҳм мегузоранд арзи сипос намуд ва ҳамчун рамзи илму маърифат ба раиси шаҳр китоби нави хешро бо номи фараснома тақдим кард. сокинони деҳа аз ин иқдоми созандагӣ бо арзу сипос сухан гуфтанд. раиси шаҳр аз фаъолони деҳа дархост намуд ки дар бунёди синфхонаҳо фаъолона иштирок намоянд ва саҳми арзандаи худро гузоранд. дар ҷараёни сафари корӣ ба ҷамъияти деҳоти Косатарош бо рафти таълиму тарбия дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 81 деҳаи Чорбоғ ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 86 деҳаи Нови Чомоқ шинос гардида бо омӯзгорону хонандагон мулоқоту суҳбатҳои ошкоро анҷом дод ва бори дигар даъват ба амал овард ки дар самти баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия тадбирҳои мушаххас амалӣ карда шаванд. раиси шаҳр роҳбарони муассисаҳои таълимии зикршударо вазифадор намуд ки барои ташкили синфхонаҳои муҷаҳҳази компютерӣ, таъмини омӯзгорони соҳибихтисос, омӯзиши забони давлатӣ, забонҳои русиву англисӣ, фанҳои дақиқ бояд дар мадди аввал қарор гиранд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар муассисаҳои таълимии рақами 81 ва 86 бо вазъи омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистонгузаронӣ, захираи ангишт, ҳезум ва дигар воситаҳои зарурӣ масъулинро вазифадор кард. имрӯз дар назди омӯзгорон дар самти тарбияи насли наврас вазифаҳои пурмасъулият меистад ки иҷрои он гарчанде пурмашаққат бошад ҳам вале кори арзишманду пуршараф аст. иҷрои ин вазифа аз ҳар як омӯзгор самимияту масъулиятшиносӣ, кӯшишу ғайрати зиёдро талаб менамояд.
умед мекунем ки омӯзгорон чун ҳамешагӣ шогирдони худро ба омӯхтани илму дониш ва касбу ҳунар сафарбар намуда онҳоро дар рӯҳи ватандӯстиву меҳанпарастӣ худшиносиву худогоҳӣ таълиму тарбия менамоянд. насли ҷавон дар навбати худ хуб таълиму тарбия гирифта барои ҳамчун шахси ватандӯсту хештаншинос ба воя мерасанду дар сабзу хӯрамгардонӣ ва ободии кишвари маҳбубамон тоҷикистон саҳми арзандаи худро мегузоранд. маврид ба зикр аст ки собиқадарони меҳнат пайваста таҳти ғамхорӣ қарор доранд. раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода собиқадори меҳнат сокини деҳаи Нови Чомоқ Холиқназар Бекназаровро аёдат намуда ӯро бо тақдими тӯҳфаи идона ба ифтихори 31-солагии истиқлоли давлатӣ табрику таҳният гуфт. бояд гуфт ки собиқадори меҳнат Холиқназар Бекназаров новобаста аз сину сол ба парвариши занбӯри асал машғул буда ҳар сол ҳосили хуб ба даст меорад. раиси шаҳр бо фаъолияти занбӯри асалпарварии ӯ шинос гардид ва таъкид намуд ки воқеан чунин собиқадорон метавонанд дар таъмини амнияти озуқаворӣ ва захираи маводи ғизоӣ барои оилаҳои худ саҳми калон гузоранд. идомаи барнома вусъати корҳои ободониву созандагӣ ҷамъоварии ҳосил сафарбарии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз таҳти назорат ва вазифагузориҳои раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода қарор дорад. бо мақсади омодагӣ ба 30-мин солгарди иҷлосаи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон вусъати корҳои ободонӣ ба ифтихори 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо ҷараёни корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳри Панҷакент ва ҷамоатҳои диҳот мунтазам шинос гардида масъулинро барои вусъати корҳо ва анҷом додани тадбиру нақшаҳои муайяншуда вазифадор кард. аз ҷумла раиси шаҳр дар ҷараёни шиносоӣ бо ҳолати истифодаи боғҳои истироҳатӣ дар шаҳри Панҷакент нахуст аз боғи фароғатию истироҳатӣ ба номи Камори Хуҷандӣ шаҳри Панҷакент дидан намуда бори дигар ба масъулин дастур дод ки бояд ин боғ ба талаботи замони муосир мутобиқ карда шавад ва барои боз ҳам хуштару зебо шинондани дарахтон ва ороишоти он аз тамоми тадбирҳои замони муосир истифода бурда шавад. дар ин замина роҳбарияти боғ вазифадор шуданд ки ҷиҳати таъмиру ободонӣ ин боғ бояд ҳаматарафа муносибати ҷиддӣ намоянд. дар ҷараёни шиносоӣ бо иншооти шаҳри Панҷакент раиси шаҳр бо рафти таъмиру азнавсозии кӯчаи ба номи Тиришкова шинос гардид. ӯ ба роҳбарият ва шахсони масъуле ки барои бунёди ин кӯча вазифадор шуданд дастур дод ки бояд ин кӯча бо як тарҳи зебо ва бо сифати баланд таъмиру ободон ва асфалтпӯш карда шавад. ҳамзамон масъулин иттилоъ доданд ки дар доираи нақшаи муайяншуда корҳои асосиро сари вақт ба анҷом мерасонанд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар партави дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Имомалӣ Раҳмон вазифагузориҳои раиси вилояти Соғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ба соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳи бештарӣ зоҳир менамояд. дар ин раванд ӯ ба ҷамоати деҳоти Хурмӣ ташриф оварда нахуст бо рафти ҷамъоварӣ ҳосили шолӣ ва куфтани он шинос гардид ва изҳор намуд ки бояд соли равон мардуми ин диёр ки ба парвариши биринҷ шӯҳрати хеле калон доранд дар таъмини бозори истеъмолӣ саҳми хешро гузоранд ва ҳамзамон ҳар хонавода бояд барои 2 сол захираи маводи ғизоиро захира намоянд. дар ҷамоати диҳоти Хурмӣ раиси шаҳр дар бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 46-уми деҳаи Шинг бо роҳбарият ва фаъолони ин ҷамоат як мулоқоти ошкоро анҷом дод. раиси шаҳр Абдухолиқ
холиқзода бори дигар таваҷҷӯҳи аҳли ҷамоатро ба корҳои ободониву созандагӣ, истифодаи оқилонаи замин, захираи маводи хӯрокворӣ барои ҳар як хонавода барои 2 сол, захираи ҳизум ангиш ба давраи тирамоҳу зимистон, омода намудани фарзандон барои хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳои мубрам равона сохт ва изҳор намуд, ки сокинони ҷамоати деҳоти Хурмил дар ин раванд ҳамеша ба комёбиҳо ноил мешаванд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба қисмҳои низомии шаҳри Панҷакент ташриф оварда ҳайати афсарону сарбозонро ба муносибати 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрику муборакбод намуда ба беҳтаринҳо ифтихорномаи раиси шаҳр тақдим гардид ва аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дастурхони идона оруста шуд. бо мақсади ошноӣ пайдо кардан аз вазъи шароити хидмати сарбозону афсарон бахшида ба 31-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба қӯшунҳои сарҳадии 0203 ташриф овард. дар ин ҷо бахшида ба ин ҷашни миллӣ чорабинии идона бо садо додани суруди миллӣ аз ҷониби сарбозон баргузор гардид. عزیزی تو بلند بود سعادتی تو دولتی تو بگذند بود. зимни суханронии раиси шаҳр ҳамаи хизматчиёнро ба 31-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик намуда, онҳоро ба ҳушёриву зиракӣ ҷиҳати ҳимояи ҳар як ваҷаб хоки ватан ҳидоят намуда, иброз дошт, ки бо сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол то сол сатҳи хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар беҳбуд ёфта, ҳамаи сохторҳои низомии кишвар бо техникаву таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз карда мешаванд, ки ин аз ҳар як сарбозу хизматчиёни низомӣ маҳорату истеъдоди баландро тақозо менамояд. бинобар ин ҳар як сарбозро зарур аст, ки ҳамчун фарди банангу баномус бо иродаи қавиву ахлоқи накӯ меҳру муҳаббати ватанро дар қалби хеш парварида барои ҳифзи амнияту оромии кишвар камари ҳиммат бубанданд. дар идомаи чорабинӣ якчанд кормандону сарбозони ин қисми низомӣ ба сухан баромада вафодории хешро ба халқу ватан ва пешвои муаззами миллат баён доштанд. дар идомаи сафари хеш раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳамчунин аз қисми ҳарбии 05-170 дидан намуда бо шароити ин қисми низомӣ ошно гардид. раиси шаҳр инчунин дар ин ҷо бо сарбозон суҳбати рӯбарӯ анҷом дода, оид ба шароити хизмат суолу ҷавоб намуда, аз онҳо хоҳиш намуд то бо ахлоқи ҳамида хизмати хешро дар назди модар ватан сарбаландона адо намоянд. дар ҷарони ин суҳбат сарбозон миннатдории хешро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент барои хуб ба роҳ мондани шароити хизмат изҳор доштанд. сипас бо сафороӣ ва гузаштани низомии сарбозону афсарон чорабинии идона бахшида ба 31-солагии истиқлоли давлатии кишварамон оғоз гардид. дар ҷарони ин ҷамъомад раиси шаҳр ҳозиринро бо ҷашни муқаддаси миллӣ самимона шодбош гуфт. дар идома намояндаи ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри Панҷакент, кормандони қисми низомӣ, сарбозон ва муҳассилин ба сухан баромада дар бораи дастовардҳои истиқлолии кишвари азизамон ибрози андеша карда, хушҳолии хешро аз амнияти комил, зиндагии ором ва ҳаёти осоишта дар кишвари азизамон иброз намуданд. ҳамчунин барои сарбозону афсарон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дастурхони идона оруста шуд. дар интиҳои чорабинӣ ба як қатор хизматчиён барои хизмати софдилонаашон аз ҷониби роҳбарияти шаҳр ифтихорномаву сипосномаҳо тақдим гардид.
ادامه برنامه اطلاعاتی پیام صبح سنه 12 سپتامبر سال روان تحت رهبری رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده مجلس هفته‌واری نظارتی برگزار گردید که در آن جنبندی فعالیت در هفته گذشته و نقشه وظیفه‌های نوبتی بررسی شدند. ادامه این موضوع در گزارش دیگری برنامه متوجه باشید. در تالار خورد مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند مجلس نظارتی نزد رئیس شهر پنجکند برگزار گردید که در آن مسائل مهم شهر و شهرداری بررسی کرده شد. در جلسه رئیس شهر رشد ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی شهر را در 8 ماه سال 2022 تحلیل نموده دایر به این مسائل حسابات معاون یکم رئیس شهر محمد صدیر سفرزاده ریاست اگنتی آمار کشاورزی شنیده شد. رئیس شهر مسئولین ساحه کشاورزی مرکز اگنتی تشخیص منطقوی تاجیکستان در شهر پنجکند مرکز دولتی نظارتی سنتری اپیدمیولوژی را وظیفه‌دار نمود. در همکاری با خواجگی‌های دهقانی و رئیسان جماعت‌های دهات هر هفته روز یکشنبه در شهر پنجکند یارمرکه محصولات کشاورزی تشکیل نمایند. مسئولین بخش حفظ محیط زیست، کارخانه فرعی دولتی خواجگی منزلی و کمونالی، مؤسسه دولتی رکلام بیرونی آرایشی و چراغان‌کنی شهر وظیفه‌دار گردیدند تا که تازگی و آبادانی خیابان‌های مرکزی، کوچه و محله‌ها، کارخانه و تشکیلات‌ها و جای‌های جمعیتی را تامین نمایند. در ادامه جلسه رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدالخالق از روی مسائل زیرین اجرای نقشه دعوت تیرماهی جوانان به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان، کشتی تکراری، آمادگی به دوره زمستان‌گذرانی سال‌های 2022-2023 بررسی مراجعات شهروندان مسئولین را پرسیده جهت رفع کمبودی‌ها آنها را وظیفه‌دار نمود. مجلس نظارتی را رئیس شهر پنجکند جنبش نموده از مسئولین تمامی ساحه‌ها دعوت به عمل آورد تا با درک بلند مسئولیت وظیفه و سپارش‌ها را اجرا نمایند. گزارش صبرین اکرم و اسماعیل جان خالف. ادامه برنامه ساکنان جماعت دهاتی خلیفه حسن جشن 31 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان را با چربینی‌های خاطرمان تجلیل نمودند. سنه فرخنده 31مین سالگرد استقلالت دولتی جمهوری تاجیکستان را ساکنان جماعت دهاتی خلیفه حسن با چربینی‌های ادانه تجلیل نمودند. به این مناسبت در مرکز جماعت دهاتی خلیفه حسن جمع‌آمد با شکوه تنتنوی برگزار شد. رئیس جماعت دهاتی خلیفه حسن ارکینجان خوشبخت‌زاده ساکنان جماعت دهاتی خلیفه حسن را با مناسبت 31مین سالگرد استقلالت دولتی جمهوری تاجیکستان صمیمانه تبریک و مبارکباد نمود و اظهار داشت که ساکنان این جماعت در پرتو دستور و سفارش‌های پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان، هدایت‌های رئیس ولایت سوخت محترم رجب بای احمدزاده و دستور و سفارش‌های رئیس شهر محترم عبدالخالق خالقزاده تمام جهد و تلاش‌های خویش را برای رشد ساحه کشاورزی، چاره‌داری و آبادانی روانه می‌سازند. سپس نماینده مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند مدیر بخش تنظیم عنعنه و جشن و مراسم محیدینوف زاید حاضرین را با پیام شادباشی رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده با مناسبت 31 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان شناس نمود و اظهار داشت که واقعا امروز جماعت دهاتی خلیفه حسن در سمت تطبیق برنامه‌های مهم نقش کلان دارند و امید میکنیم که این جماعت در آینده نیز یکی از منطقه‌های آباد و زیبا و جهت کشاورزی و چاره‌داری پیشرفته خواهد شد. در جماعت باشکوه اینچنین سابقه‌دار خدمت دولتی حمیده خالوه، سابقه‌داران جماعت سیونوف، محمدقولوف، عادلوف و دیگران به سخن برآمده همداران خویش را با سنه 31 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان صمیمانه شادباش نمودند. در یک فضای تنتنوی از طرف جماعت دهاتی خلیفه حسن و پیشقدمان ساحه‌های گوناگون خواجگی خلق
собиқадорон, кормандони масъули дастгоҳи раиси ҷамоат ва раисони деҳаҳои ҷамоати деҳотӣ Халифа Ҳасан ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. با مناسبت 31 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان یک نشست ایدانه با برنامه‌های فرهنگی دایر شد. سپس رئیس جماعت دهاتی خلیفه حسن ارکینجان خوشبخت‌زاده با همراهی مدیر بخش تنظیم عنعنه و جشن و مراسم محیدینوف زوید با منزل سابقه‌دار مهنت غنی‌بابا نورماتوی 98 ساله ساکنی دهه نوروزتپه تشریف آورده و او یک مقدار مواد خوراکه تقدیم کردند و از نام رئیس شهر پنجکین او را به مناسبت 31 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان صمیمانه تبریک و مبارکباد نمودند. همینطور جشنواره 31 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در همه دهه‌ها کارخانه و مؤسسه‌های جماعت دهاتی خلیفه حسن با چاره‌بینی‌های رنگارنگ فرهنگی و ادبی و موسیقی انجام یافت. пешрафту тараққиёт шукуфои ҳар ҷамъият зиндагии шоиста ба мактабу маориф алоқамандии зич дорад. пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон борҳо таъкид менамоянд ки соҳаи маориф дар ҷодаи аввал меистад. бо мақсади беҳдошти сифати таълиму тарбия фаъолияти муассисаҳои таълимӣ рафти машғулияту дарсҳо зери назорати қатъии роҳбарият қарор дорад. дар раванди омодагӣ ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳаи саври ҷамоати деҳоти халифа ҳасан бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент ва сокинони саховатпешаи он синфхонаҳои иловагӣ бунёд мешаванд. бояд ёдовар шуд ки бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии асосии рақами 5 соли 1970 бо 8 синфхона барои 60 нафар хонандагон сохта шуда буд. бо гузашти солҳо зиёд шудани шумораи омӯзгорон ва хонандагон дар ин муассиса норасоии синфхонаҳо ба вуҷуд омад. хушбахтона бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода сокинони деҳа тариқи ҳашар 4 синфхонаи иловагӣ барои 100 нафар хонандаро бунёд намуданд ки рӯзҳои наздик барои бомпӯш кардани он аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент кӯмаки амалӣ расонида шуд. зимни суҳбат сарвари муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии асосии рақами 5 деҳаи саври ҷамоати деҳоти халифа ҳасан бунёд бердиёров андешаҳояшро чунин баён кард. имрӯз тасмим гирифтаем ки барои норасоии синфхона ва 31-мин солгарди истиқлоли ҷумҳурии тоҷикистон 4 синфхонаи иловагӣ сохта ба истифода диҳем. раҳмат ба раиси шаҳри Панҷакент сохтмони мона омада дидан ва барои болопӯши муассиса ёрдам намуданд. пас аз мавриди истифода қарор гирифтани синфхонаҳои иловагӣ барои омӯзгорон ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии асосии рақами 5 деҳаи саври ҷамоати деҳоти халифа ҳасан шароитҳои мусоид фароҳам оварда мешавад. умед мекунем ки омӯзгорони масъулиятпеша чун ҳамешагӣ шогирдони худ хонандагонро дар рӯҳии ватандӯстиву меҳанпарастӣ эҳтиром ба арзишҳои миллӣ таълиму тарбия менамоянд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии пайхом. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.